ҳунарманди ҷавони тоҷик Дустмурод Шарипов соли 1984 дар деҳаи Сангтуда ба дунё омадааст. соли 2001 дар Донишгоҳи давлатии санъат ва фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда, соли 2005 онро бо сари баланд хатм намудааст. аввалин филме ки Дустмурод Шарипов нақш офаридааст, соли 2010 «Иновораи ишқ» аст. хеле ба мову шумо маълум аст, дар бисёр тоҷикфилмҳо нақш офаридааст. соли 2012 бошад филми «Интизорӣ». дар филми «Оинаи беҷило» адаб биомӯзад беадабон, «Интизорӣ» ва «Поддош». филме ки Дустмурод Шарипов дар он нақши ошиқиро бозидааст, ин «Зурагии то охир» аст. филме ки соли 2016 барои навор оварданд, ин «Меҳмони нохонда» аст.